Ассалому алайкум, бародарони азиз, субҳи ҳамагӣ ба хайр. Имрӯз биромадем тамошои ватани азиз. Якам барф қарор кард, камера дар даст гирифтем, гуфтем, як навор бардорем. Ино деҳаҳои ҷуранд, и тараф туманай, намебинишон. Барфам беҳад хуб бурид, ҳама ҷоро сафедпӯш кардааст. Барфи тарай, барфи намнокай, ягон 2 ваҷаб борид, барфи қоқ нест. Барфи қоқ мебуд, 4 ваҷаб, 5 ваҷаб мешуд. Барф ҳозирам борида истааст, беҳад хушрӯ, тамошобоб. Барф бисёртарай, раҳгардӣ қинай. Ба ҳамон хотир гуфтем, раҳа ҳам хел бишканем як бор ба ҷои истгоҳи кавгора. Баъд, насиб бошад, рӯзи дигар якам хиршун биёрем, партоем бечорора. Барф бурдагиай, хирока надоранд. Вақте барф сияҳ мешавад, баъд хирокашон пайдо мешавад. Гандамҳо ҳастанд, нимаш ҳаст, ними гаш рафт, ними гаша хӯрдан, нимша шабидим, ними гаш ҳастай. Ана ҳаминҷо бояд кавго бошанд. Рӯзе мерем, ай якам наздиктар як разведка мекунем. Бояд кавго ҳаминҷо бошанд. Агар ҳаминҷо бошанд, рӯзи дигар, насиб боша, ягон кас қатимон биёй. Агар хайр наёя, хай, хадмон гандама мегирем, меоем. Ҷои кавго хеле дурай, якне ана ҳамин хел то ҷои моро ним, ними дигар то хунара. Як хона дар иҷай, ҳамҷо пуш карда овардан дакор. Ҳамин хел ба иҷара, айҷа ана ба иҷа рафтан дакор. Ҳеҷ гап надора, пагаҳ насиб. Азиз, ҳавои ватана бине, афтоб дар ина, афтоб ина, барф борида истааст. Барф тарай, он якне ки як ҳаст юрай, о як қарз бигирем, ҷар кунем. Ҳаминҷа таре аст ки ҳаминҷа таре аст ки тарма намешавад. Баъд даст накунӣ, ба як даст намешидааст. Ҳозир тиёр кунем, ба нишон додем. Як қирт тиёр кунем, қирт бисёр мечаспа. Якта ҷар кунем, тамошо кунем. Ҷар шака, ғам натӣ. Тарма намешава, пайш пай булдозер барнай, якне ана. Ин кора барои чӣ кардам? Барои ин тараф япарай, хайфи тармаай. Агар тарма мешид, мо ин тараф намерафтем. Ана ки тарма нашид, дилмон камтар бахватай ки бепарворанг бирем. Фокусмон вайрон шудааст. Ана фокусмон тоғрӣ кардем. Гуфтем ки ира барои чӣ ҷар кардем? Ба хотире ки инҷа хайфи тарма, якпарай, соярӯй, барф бисёр дора. Мо бояд ҳаминта бигзарем, иёлара бо як иёлаи дигар бигзарем. Агар ира, агар ҷа тарма мешуд, мо ҳеч намегузаштем ки хайфай. Тарма ки нашуд, дилмон бахватранг, мегзарем тараф ба ҳамин япарагӣ. Агар тарма мешуд, маҷбур мешудем ки ҳо бай боло бирем, бай хамбиё бирем, бигзарем. Ина ба ҳамон хотир ишам як лайфхак, бародарои азиз. Ина нигаҳ кунед, тарма нашуд, якта ҷар кардем, рафт, ҳамҷо шикаст. Ина, бинандагони азиз, гузаштем ҷоҳои хафнока, хеле ҷои хафнока гузаштем, омадем ба ҳамиҷара, макони кавго. Анами сеҳуяй, бачаҳо, атроф сафедай, камера вайрон шуд, сараш гаранг шудагиай, фокуса тоғрӣ накарда наметуна. Макони кавго гуфтем ана ҳамин ҷай. Ҷои истироҳат шу. Ҳозир не ки овози кавгам нашунидем, ягон чи надидем. Ана иҷа ҳам ҳозир ҷое ки мо рафтаистем, ҷои хайфи тармаай. Иҷа ҷангалай. Ҳозир ҷои тармаро нишонтон медиҳем, бародаро. Ай хела баландӣ меояд. Баъзе солҳо, солҳое ки барф бисёр мезад, мардуми ҳамиҷа мо нав омадем ку нақл мекунанд ки ҳамин хел тарма омадагӣ, ҳамин хел рафтагия. Ина нигаҳ кунед, деҳа ина ҳамиҷа хуна якта, ҳама ҳамин бари ҳамин хуна қати ҳамиҷа бай дараи Рагнов рафтагӣ, ҳамин дараи Рагнов ҳамиҷа тарма бай ҳамҷара мерафтааст. Ина дарахтҳоро дидесте ки ҳамаш хаман клапоӣ, ино ҳамаш нишонаи тармаай. Ҷангал ҳамаш сархамай. Навдаи 2-3 солаан ҳамиё. 2-3 сола калонши ғафстар шид, тарма меоя мешканаш, боз навдаи нав мебарора. Яъне ки навдаи тарка намешкана. Навдаи тарка меғелна, бо мехезан. Ина нигаҳ кун, инами дарахт. Нигаҳ чанд бутай калонай, неки хам. И шохҳои бари болош рост истодагӣ, нигарош хам шудагӣ. Ира тарма хоб кардагӣ. Ҳар сол ки бғелнад, бғелнад, мешавад каҷала. Ҳамин дара бародаро, ҳамин хае ки ай деҳа бигем, бай ҳамин ҷара аст. Ай ҳамиҷа, ай ҳамиҷа бай сари ҳамин деҳара, бай сари ҳамин дарара ягон 3-4 тега ҳам хеле ҳаст ра. И объектив тар шуд. Ана ҳам боло тарма меояд, ба дуруни намедара. Ҳамин хел мерава поён. Ҳа бай дараи Рагнова гуфтем. Ина ягон 7-8 сол шудааст ки омадагӣ нест, дарахтҳои поён омадагие, бай поён рафтагӣ нест. Дарахтҳои поён рост истодагианд. Баъзеҳош каҷанд, баъзеҳош ростанд. Агар барфи бисёр бизанад, тарма биёяд, ҳамин хел бутра дарахтҳоро мешкана, бозам хам мешаванд. Объективи мо тар шуд, тоза кардан дар кор бародаро. Бозам барф борида истодааст, Неъматҷон. Якри барфа тика тика омада истааст. Як кам тарафи дигара бирем, баъд давом метиҳем. Гони азиз, расидем дар ҳамун шӯхи гуфтагӣ. Неки пай кав камай нест, пай нав нест. Ина савда ҳам ҳаракат кардааст, биромадааст. Якта нимтав, лекин пай кав нест. Ки имрӯз нагаштан ё ки кавго поён рафтагиянд. Ба ҳар ҳолам оварда ягон хӯрока дар ҷа партофтан дар кор ҳаст. Ҷа ҷое ҳаст ки мардум намедонанд ки ҷа чи ҷои кавгоҳай. То боло бурем шӯххатӣ ҷоро нигаҳ кунем. Не ягон пай нав намебинам ай кав. Хай кав парвозия, бу парвоз меояд. Бале. Алҳамдулиллаҳ. Ба ҳам хотир оварда партофтан дар кор, рӯба чиз сир кардагӣ иҷа гирезиндагишона ё ки дар ҳамҷо хованд дар тай кадом бутае. Як овозшонам нашунидем. Хай ба ҳар ҳолам ҳақшона оварда партофтан дар кор. Бародаро, туманам хамбид вақти омадани гиргай. Гир дар ҳамин туман бисёр тумана дӯст медорад. Дар туман бисёр ҳаракат мекунад. Шояд ягонта биё ҳозир ҳамҷа. Агар мо ҳамҷо баҷошем. Вақте боша ки дар ҳаминҷа бишинӣ, ҳаминҷа бишинӣ дам бигирӣ як ним рӯз, ин санга бигирем, ӯ мехамида боша. Ҳамин санги калон дар бори ҳамин сангай. Агар ҳаминра бигирӣ, нигаҳ чӣ хел сахтай. Ҳамин шояд ки бихама ба ҳаминҷара. Хайр, худо нишон натиҳам. Мо и атрофро тамошо мекунем, бародаро. Ҳана ҳамин хел бародарои азиз, агар ки дар раҳ ҳозир бармегардем тарафи хона, бегаштист аст. Агар ки дар раҳ дидем ягон чи, боз ба навор мегирем, якҷоя тамошо мекунем. Барфам боридист аст, туманам хамидагиай. Ягон як соат, ним соат инҷо мешинем. Ягон чиз гузашт, хайр нагузашт, мерем тарафи хона. Хайр, пешакиам зинда бошед, саломат бошед, дар амони Аллоҳ. Боз дар наворҳои оянда вомехӯрем. Бардори азиз, точкаи гуфтагии мо точкаи кавгоҳ дубуд аст. Кавк сета кавк парид. Кавгоҳ ҳам буз бала. Имсол оли бехӯрок намонда буданд то ҳозира. Буз бала фарбе хароб нашуданд. Парвоз мекунанд, топ топ мекунанд, парош мезананд. Вазмин парвоз мекунанд яъне. Мо ҳам хамидем омадем, бардори азиз. Дурун ҷангал, ҷангал нигоҳ ки ҳама сархама ина. Ҳаминҷо бутҳое ҳастанд ки дар таи барфанд. Ина барф. Инаха барфай. Инаха барфай қариб ки музара гум мекунад. Ина. Ҳаминха барфай. Мо ҳам дурун ҷангал хати хамидем, рафтем тарафи хона. Хай дар дурун ҷангал оли бинем, агар аму рӯбаҳа мебинем ё хуга, ҳечигар нест. Якта кавгишне ки омад ҳаминҷо паридам тарафонда шишт. Надидам дар куҷо, дар пас кадом бутаи дармад. Хай ҳамин хел, бардори азиз. Успед накардем ки камера кисам бурем, навор гирем. Дар амони Аллоҳ боше. Дар наворҳои оянда бо мехӯрем. Навина тай тай шидем, гуфти гапо. Омадем берун якчанд як ду ҳафта буд миёнам дард мекард. Ба забони деҳотӣ чик рафта буд. Як ҷоне ду ҷо. Вале хела ба по хестем, ҳаракат кардем. Якум боре ки 2 ҳафта шид, 3 ҳафта шид, якум боре ки кӯҳ биромадем. Дидем ки вазъият мусозай, пагаҳ метавонем ки борпӯш кунем биёем. Ҳанам хеле хай, бародари азиз, ина деҳаам наздик омад. Яша бенавор бигзарем бирем. Зинда боше. Бозам як бори дигар дар амони Аллоҳ то боздид. Ҳа бародаро, дар раҳ як пай дидем, нигоҳ кунед. И пай пай мири мушон меган ира. Ҳозир агар биниш саб сафедай. Дароз шудагиам хеле рафтагиай. Дар ҷоҳои мо мири мушонаш меган. Хеле поён рафтагиай. Яке агар дидимаш, хай нишонат медиҳем, надидимаш гап нест.